бинандагони гиромӣ, мухлисону ҳаводорони барномаҳои шабакаи ҷаҳоннамо, нашри навбатии барномаи иттилоотиву таҳлилии бозбинӣ аст. манзуратон ёрии аввалияи тиббӣ масъалае ҳаст, ки атрофи он миёни мардум сухан зиёд аст. бо ин мақсад мо гурӯҳи эҷоди ин навбат тасмим дорем, ки аз муассисаи давлатии маркази шаҳрии ёрии аввалияи тиббӣ дида намуда, ҳолати мавҷударо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор диҳем. моро ҳамроҳ бошед. муассисаи давлатии маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ ҳанӯз соли 1967 таъсис ёфта то имрӯз бо фаъолияти пурмаҳсул дар солимии аҳолии мамлакат саҳм мегузорад. беморхона дорои 10 шуъба буда дар он 770 нафар табибони гуногун тахассус ба дардмандон хизмат мерасонанд. бозбинӣ мо ҳам шурӯъ гардид аз шуъбаи қабул ва маълумотдиҳии беморхона, ки дилхо нафар сар аз беморони таъҷилан оваранда то муроҷиаткунандагони оддӣ муолиҷаро аз ҳамин шуъба оғоз менамоянд. ашхоси муроҷиаткунанда нахуст худро дар утоқи ба қайдгирӣ сабти ном менамоянд. кормандони ин утоқ вазифа доранд ному насаб, замони қабул ва суроғаи зисти нафари муроҷиаткунандаро дар дафтарҳои ба қайдгирӣ дарҷ намоянд ва сипас бо назардошти ҳолати бемор ӯро ба назди табиби соҳа равона намоянд. зан бошад ҳуҷраи занонадо мегузаронем ба фармони табиб чизе ки гӯянд ташхиса ва ё мегузоранд. дар шуъбаи қабули беморхона ҳуҷраҳои алоҳидаи мардона ва занонаи муоинавӣ амал менамоянд, ки табибони масъул баъд аз муоина ва огаҳӣ пайдо намудан аз шикояти беморон онҳоро барои гузаштан аз ташхиси лозима тавсия медиҳанд. тодори эҳёгарӣ нуктаи аз ҳама муҳими шуъбаи қабулро ташкил менамояд, чун нафароне ки бо иллатҳои гуногун таъҷилан ба марказ оварда мешаванд, дар ҳамин тодор ёрии аввалияи тиббӣ ба онҳо расонида мешавад. дорувориҳое ки дар қуттии ёрии таъҷилӣ ҷой дода шудааст, ба гуфти масъулин аз зумраи иқдомҳоест, ки маҳз бо ҳамин мақсад амалӣ гардидааст ва дилхоҳ хизматрасонии тиббӣ дар чунин ҳолат ройгон сурат мегирад. ҳангоми таҳияи барнома мо шоҳиди воқеӣ ҳолати муроҷиати шаҳрвандон ҷиҳати расонидани ёрии таъҷилии тиббӣ гардидем. шуъбаи қабул хизматрасонӣ барои ёрии аввалияи тиббӣ ва муоинаи беморон, муайян кардани ташхис ва бистарикунонӣ дар беморхона ва равон кардани беморон ба шуъбаҳо ёки беморхонаҳои махсус гардонида шуда. ташхиси дурусту натиҷаи саҳеҳ асоси муолиҷаро ташкил медиҳад. ба гуфти масъулин, фаъолияти шуъбаи ташхиси маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ шабонарӯзӣ мебошад, ки ин ҳолат имкони хуберо барои сокинон ҷиҳати саривақт ва дар ҳар замон муроҷиат намуданашон фароҳам намудааст. дар ташхисгоҳи беморхона аксар навъи ташхис аз қабили рентген, ташхиси ултрасадо, санҷиши дил, лаборатория, ташхиси клиникӣ ва ғайра гузаронида мешавад. нархномаҳои ташхис бошад мувофиқи қарори вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардида, тариқи овезаҳо дар девораҳои шуъбаи ташхис насб гардидааст. дар як моҳ қариб ки аз 700 то 1000 бемор шаҳрвандои ҳамин шаҳр ғайр аз берун аз шаҳрӣ қабул карда мешавад. мушоҳидаҳои мо нишон дод, ки ташхисгоҳи беморхона бо муосиртарин дастгоҳу таҷҳизот муҷаҳҳаз гардонида шудааст, ки ин ҳолат беҳбудиҳои зиёдро барои пешбурди кори табибон ба миён овардааст. масъулини шуъба бартарии дастгоҳҳои муосирро дар он мебинанд, ки бо истифода аз онҳо метавонанд хеле зуд ва бо натиҷаи боварибахш иллати ҳар узви беморро муайян созанд. вобаста ба ин масъала хостем назари муроҷиаткунандагонро пурсон шавем. мо дигар анализо супурдем, мақсад шишро бори аввал дар инҷо мебинем. дигар анализоро мо супурдем, дар сари маҳал сумро дар каса месупурдем ва ҷавобҳои анализамон дар ним соат 15 минут дери дар ним соат мегирем.
дар шӯъбаҳои алоҳидаи маркази саломатии мазкур катҳои бистари намоӣ ҷой дода шудааст ки шумори умумии он 174 ададро ташкил менамояд. муолиҷа ва нигоҳбини ашхоси бистарӣ гардида бошад аз рӯи реҷаи муайян гардида бояд сурат гирад. дар ҳар утоқ 4 кати беморӣ ҷой дода шудааст ва ҳангоми ҳамсӯҳбат гардидан бо муолиҷагирандагон онҳо сатҳу сифати хизматрасонии тиббии мутахассисони марказро хуб баҳогузорӣ намуданд. زمین تو آسمان همیو ندارم شب روز بچه من حالتش وضعیم بود که این بچه من چخیر است حالتشون؟ صد باشه که این خیلی خوبتر شده 2 روزه خیلی سوستر شده بهبودیش سوزه. апай муниса аз умраи нафаронест ки давоми 18 рӯз дар шӯъбаи ҷарроҳии ҷигар роҳҳои талхигузар ва ғадуди зери меъда ба муолиҷа фаро гирифта шуда ҳамакнун баъд аз табобат ёфтан азми ба хона рафтан дорад. ман шукр ман ба по мехизам мегардам нағз шумо алакай вақтирам муҳлатон тамом шуда ба хона бармегардед? ма имрӯз насиб боша ба хона бармегардам бо хоҳиши худам. вақте ки табобат меёбӣ ҳамас паси сар мешавад. баробари шӯъбаи ҷарроҳии ҷигар дар беморхона шӯъбаҳои дигар ба монанди шӯъбаи якуму дуюми ҷарроҳӣ бо 47 кат ва шӯъбаи урологӣ бо 40 кати беморӣ фаъол буда нафарони зиёд аз минтақаҳои гуногуни кишвар дар онҳо ба муолиҷа фаро гирифта шуданд. хизматрасони шӯъбаи якуми ҷарроҳӣ ин ҷарроҳиҳои абдоминалие ки ки батн гузаронда мешавад дар ҳамин шӯъба мо хизматрасонӣ мекунем. ҳамаи бемороне ки ба шӯъбаи қабул муроҷиат мекунанд ҳам бо мошинҳои ёрии таъҷилӣ аз ноҳияҳои шаҳр ба мо оварда мешавад. мо сари вақт хизмат мерасонем, ташхис мегузаронем ва муайян кардани ташхис баъди муайян кардани ташхис мо ҳамаи ҷарроҳие ки дар кори аст ба беморон хизмати сари вақт гузаронда мешавад. шӯъбаи хунгузаронӣ ва бахши ҷарроҳхона маҳаки асосии кори табибони маркази шаҳрии ёрии таъҷилиро дар бар мегирад. дар бахши ҷарроҳхона 4 ҳуҷраи ҷарроҳӣ мавҷуд буда тибқи иттилои масъулин ба тозагӣ аз таъмири пурра бароварда шудааст. баробари дида намудан аз фаъолияти бахши мазкур мо шоҳиди гузарондани амалиёти ҷарроҳӣ аз ҷониби мутахассисони марказ гардидем ва хостем ин манзараро аз наздик дидан намоем. бинандагони гиромӣ ҳоло мехоҳем ки аз рафъи ҷарроҳӣ аз наздик шинос шавем ва барои дидан кардан аз гӯем ки ҳамин утоқи ҷарроҳӣ ва ворид шудан ба он моро зарур омад ки тибқи қонуни муқаррар гардида чунин навъи либосҳоро ба бар кунем ва биёед якҷо меравем ва аз рафъи ҷарроҳие ки табибон гузаронда истоданд дидан мекунем. тибқи иттилои роҳбарият ҳамарӯза аз 20 то 25 нафар беморони гуногун дар шӯъбаи мазкур аз тарафи мутахассисон ҷарроҳӣ карда мешаванд ва аксаран бо муваффақият меанҷомад. дар ин маркази саломатии шӯъбаи эҳёгарӣ бо ҷой додани 10 кати беморӣ амал менамояд. тафовути ин шӯъбаро аз шӯъбаҳои дигар масъулин ба он рабт медиҳанд ки дар он беморони ҳолаташон ниҳоят вазнин ба муолиҷа фаро гирифта шуданд. ҳамагӣ 50 нафар табибони дорои тахассусҳои гуногун дар шӯъба ба беморон хизмат мерасонанд. аз бас бемории аксар дар ҳолати ниҳоят вазнин қарор дорад, мутахассисон ба онҳо тариқи дастгоҳҳои нафасдиҳии сунъӣ ва дигар таҷҳизотҳои лозима ёрӣ мерасонанд. дар ин баробар гурӯҳи эҷодӣ аз ошхонаи беморхона дидан намудем ки ба гуфти роҳбарияти марказ бинои он ба тозагӣ таъмиру таҷдид гардида тамоми нафарони ба муолиҷа фаро гирифта шуда бо ғизои парҳезӣ тариқи ройгон аз ҳамин ҷо таъмин карда мешаванд.
маврид ба зикр аст ки дар маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ кафедраҳои алоҳида ҷиҳати ба таълим фаро гирифтани кадрҳои ҷавони соҳа таъсис дода шуда донишандозон аз донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон баҳри тариқи назариявию амалӣ аз худ намудани нозикиҳои пешаи интихоб намуда ба ин ҷо меоянд. хуби кор дар он аст ки дар марказ гӯшаи гиёҳҳои шифобахш низ таъсис ёфта амал менамояд. ҳангоми суҳбат масъулини гӯшаи мазкур қайд доштанд ки вақтҳои охир таваҷҷӯҳи мардум нисбат ба гиёҳҳои шифобахши ватанамон зиёд гардидааст, чун таҳлилҳо бозгӯи он аст ки истифодаи чунин навъи гиёҳҳо барои табобат асосан безарару дастрас ва натиҷабахш мебошад. маркази танзим ё худ шуъбаи қабули зангҳои беморхона фаъолияти шабонарӯзӣ дошта баробари ворид гардидани даъват дар ҳар вақту замон гурӯҳи наҷотдиҳӣ ба суроғаи муайян гардида фиристода мешаванд. ба мисол намунаи воқеии ин раванд чунин тарз сурат мегирад. Сеюм бригада доктор Содиқов, даъват фаврӣ аст. масъалаи таъминоти марказ бо нақлиёти тиббӣ ба гуфти масъулин дар натиҷаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе давоми 2 соли охир бомарон беҳтар гардида имрӯз 28 нақлиёти ёрии таъҷилӣ шабонарӯзӣ ба мардум хизмат мерасонанд. агар то солҳои 2016 гирем дар ҳақиқат тамоми шаҳри Душанбе аз тарафи ҳамин марказе ки мо ҳузур дорем хизмат расонида мешуд. дар он солҳо ростӣ бисёр танқисиҳо оиди кам будани нақлиётҳо ба чашм мерасид. як шабонарӯз ҳоло ҳозир 28 та нақлиётҳои ёрии таъҷилӣ ба хизматрасонии шабонарӯзӣ мебароянд ки ин хело сатҳи хизматрасонии ёрии аввалаи таъҷилиро баланд гардонидааст ва хизматрасонӣ дар як сатҳи хеле хуб қарор дорад. сари вақт бо даъватҳо мо расида меравем ва беморонро ки барои расонидани ёрии таъҷилӣ ниёз доранд сари вақт ёрӣ расонида мешавад ва он беморонро ки барои бистарӣ кардан ниёз доранд ҳатман ба беморхонаҳое ки бемориашон ба ҳамон беморхонаҳо тааллуқ доранд, яъне профилӣ мегӯем, бурда расонида мешавад ва дар ҳолатҳое ки бемор ба беморхона аз бистарикунӣ дасткашӣ мекунад, ҳатман духтурони ёрии таъҷилӣ ба марказҳои саломатии шаҳрӣ бо тариқи телефон занг зада барои дар таҳти назорат гирифтани ин беморон табибони марказҳои саломатии шаҳрӣ ба назорат мегиранд. ба гуфти кормандон ва роҳбарияти муассисаи давлатии маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ якчанд мушкилоте дар ин самт ҷой дорад ки ба фаъолияти самараноки онҳо монеа эҷод сохтааст. ба мисол роҳ надодани нақлиёти ёрии таъҷилӣ ҳангоми ҳаракат ба макони воқеъ аз тарафи ашхоси дорои нақлиёти шахсӣ, муносибати дурушт ва суроғаи нодуруст додан ҳангоми даъват ба кормандони шуъбаи танзим ва ғайра аз зумраи проблемаҳое мебошад ки роҳи ҳал мехоҳад. шахс даъват медиҳад ба шуъбаи танзимгарон. албатта танзимгарои мо барое ки аниқ намудани ҳамин суроға аз онҳо пурсон мешаванд ки кадом номри кадом рақами хона аст, кадом ҳуҷра аст, номри ҳамун рақами телефонатон лозим мешавад. ана ҳаминда мардум каме рости гап асабонӣ мешавад ва эҳсосотро медиҳад. ба шумо чӣ дар кор, занг ва рақами телефони ман, ба шумо чӣ дар кор, ин шумо ёрии таъҷилӣ бояд ёбед. ин нодуруст аст. ман бисёр илтимос мекардам аз мардум ки аз шаҳрвардон ки вақте ки даъват медиҳанд танзимгар ба онҳо кадом саволеро ки медиҳад ҳатман ба саволи танзимгар ҷавоб доданашон дар кор аст. мо ҳам мақсадамонам ҳамин аст ки тезтар рафта ба хонаи ҳамин бемор расем, вале ҳолатҳое мешавад ки ҳамн суроғаро мегӯяд, дигар на рақами телефон медиҳад, на ягон чиз дигар ёбед. ана акун кобу ёб. бисёр ҳолатҳое мешавад ки дар назди хонаҳо хеле нақлиётҳои шахсӣ мондагианд. ҳамн бригадаи ёрии таъҷилӣ ба наздикии ҳамн хона рафта наметавонад ва бо аз ҳама ваяш ҳамин аст ки дар баъзе хонаҳое ки шумо чӣ хел дидестен, ҳар рӯз
рӯз ба рӯз соат ба соат хонаҳои нав пайдо гардидаст дар шаҳри Душанбе, хонаҳои баландошона. инҳо рақамгузорӣ карда нашуданд дар баъзеашон. ҳамаи ин барои дер ба назди бемор расидани табиби ёрии таъҷил оварда мерасонад. маврид ба зикр аст ки тамоми хизматрасонӣ ба беморону осебдидагоне ки тариқи нақлиёти ёрии таъҷилӣ ба беморхона оварда мешаванд ройгон сурат мегирад. хулоса фаъолияти имрӯзи маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббиро метавон дар сатҳи зарурӣ баҳогузорӣ кард ва фаромӯш набояд кард ки ҳар нафари мо низ бо амали хеш метавонем ҷиҳати фаъолияти самарабахш ва саривақтии кормандони беморхонаи ёрии таъҷилии тиббӣ санг гузорем. ҳангоми суҳбат бо масъулини беморхона онҳо зикр намуданд ки мақсад аст дар ояндаи наздик бо дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ҷалби лоиҳаҳои инноватсионӣ сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба хуса ёрии таъҷилии тиббиро дар маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ боз ҳам беҳтар намуда саҳми хешро дар сиҳатии мардуми кишвар гузоранд. бинандагони гиромӣ тӯли чанд дақиқа барномаи бозбинӣ буд манзуратон аз бознигарӣ аз муассисаи давлатии маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ ва мо гурӯҳи эҷодӣ бо умеди боз ҳам беҳтар гардидани сатҳу сифати хизматрасонии аввалияи тиббӣ дар ин муассисаи тандурустӣ барномаро ба поён мерасонем. То дидорҳои дигар саломату комёб бимонед.